Азиз, салом алейкум. Имрӯз 8 апрели соли 2025 мебошад ва мо дарахтҳоямонро кор карда истоем бо доруи хорус ва бо инчунин доруи бар зидди ҳашарот куш кардем. Тамом, а? Бо ин доруи хорус, мана ин хорус, хорус ин дуюм маротиба шуд. Имрӯз барои чӣ кардем хорус? Мо бояд скор кунем, гарм шуд гуфта, лекин имрӯз ки борон борид, шаб салқин мешавад, хорус нағз кор мекунад, барои хорус кардем. Ҳамдиёрони азиз, дар ҳамин гурӯҳ аллакай одамо партофтанд, ки шафтолӯи мо хушк шуд, тагош хушк шудааст, ҳама мо мебинем. Зардолӯи мо баргоша кимчи хурдааст, хушк шуда истодааст, сурох шуда истодааст барго. Акнун баргои зардолӯи маро мебинем. Бинед, чӣ хеле ялаққас мекунад, а? Аллакай ду маротиба бо хорус ман шуштам ин зардолуро. Ман ҳамҷаша аллакай ҳамин дамобан чизе хурдааст, дидед, сурох кардааст, дидед, кадом ҳашароти хурдааст. Лекин дигарашро бинед, ман аллакай зардолуҳояш, ғурраҳояш калон калон шуда истоданд, лекин ба шумо худи баргҳои зардолу, навдаҳои зардолуро нишон медиҳам. Бинед, куҷои ин касал, куҷои ин сурох? Ягонта касал нест. Сабабаш дору задан аст, коркард кардан бо маводҳои кимиёвӣ аст. Ҳаминам ҷони зинда аст, ҳаминам касал мешавад, дору мехоҳад. Мо касал шавем, чӣ қадр дору мехӯрем? Бинед, қисми поёнии одамо, ниҳолояш, қисми поёнашон ҳамашон касал. Ҳа, мана қисми поёнашро мебинем, мана кунда, кунда, мана асос, мана ҳамҷоро мехӯрад ҳашарота, аз ҳамин сар мешавад. Мана бинед, чӣ хел, чӣ хел фасон, чӣ хел тоза, чӣ хел озода, ягон. Ана касал шуд, дидед? Ана, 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 ана ҳам касали шумо гуфтагӣ, мана, ана, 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 ана гуфтед, ки барги мо хазон шуд. Мана ҳаминам касалӣ, ана ҳамин касалӣ зардолу мебошад, ки мо албатта бо ин доруҳои задагӣ мо пешгирӣ кардем. Якта нимта шуд, мана ҳамин хел касал, ки манам хел ки мо аллакай задем, худо хоҳад, дигар касал намешавад. Меравем пеши шафтолу, баргои шафтолу мебинем, бадани шафтолуро, ин тозагиро бинед. Ба муқобили шафтолуа касалеш боз ҳамин хорус мезанем, скор мезанем. Ана, ҳамдиёрони азиз, хорусро аз магазини Хуршед, номер рақамашро мемонам, бар зидди ҳашарот ҳам дорад дору, ба шумо метиҳад, шумо коркард мекунед. Ангурро бошад, ҳамин рӯз мо мезанем бо фаликур. Ана ин ангурҳо аллакай ин қадар шуданд, фаликур мезанем, дониста монед. Фаликурро ҳам аз Хуршед мехаред, аз акаи Қори Шарофиддин, аз пеши Меҳргон мехаред. Дидед, акнун саршавии касалро, касал ба муқобили ман мубориза мебарад, ман ба муқобили касал. Ана бинед, ҳозир ман ҳаминро канда ба шумо нишон диҳам. Мана бинед, ҷинҷак задагӣ, дидед? Анами ба муқобили ҳамин ҷинҷак анами доруҳоро мезанем. Мо намемонем, ки дигар ҷинҷак занад. Як ҳафта пас кор мезанам ман шафтолуро. Ва мо аллакай шафтолу мева дорад, меваашро нишон диҳам. Таги баргда мева дорад, мана мева, дидед? Бокани мева, мо мева кам мондем имсол, ки ба маъни мева гирем. Ана меваҳош. Ин шафтолуи Алберт буд, ана шафтолуи Фантазия, Фентези, Лючак. Инам дору задем ҳамашро. Анорҳоро мо дору задем, ки напусад дар оянда. Себҳоро задем, шафтолуро задем. Хулоси гап, донакдорҳо ҳамашро задем, гелосро задем. Мана, ҳамдиёрони азиз, ман телефони Хуршедро мемонам, телефони ака Шарофиддинро мемонам, метавонед занг зада дору харидорӣ кунед, анорҳоятонро занед. Чунки анорҳоятон ояндаро намепусад, аз пусидан шумо пешгирӣ мекунед, аз касалиҳо пешгирӣ мекунед анорҳоятонро. Себҳоятонро бошад низ аз касалиҳои парша, гниль, пусидан, аз ҳама ин пешгирӣ мекунед. Инчунин шафтолҳоятонро, шафтолҳои бениҳоят нағз бад мегиред аз дарахтҳоятон. Дар паноҳи Худо бошед.